иди қурбон омаду дар Макка ҳаҷҷи акбар аст. Дӯстонро табрик намудан суннати пайғамбар аст. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Шумо ва дар шахсияти шумо аҳли азизонатонро ба рӯзи иди қурбон самимона табрику таҳният намуда аз даргоҳи худованди бахшандаву ниҳоят меҳрубон мағфирати гуноҳон, ҳидоят ва устуворӣ дар дин, саодатмандии дунё ва охиратро таманно менамоям. Аз даргоҳи фармондеҳи оламиён дуогӯи онам ки ба муносибати ин рӯзи муборак ба хонадони мову шумои азиз баракоти худро арзонӣ дошта аз ҳамаи бемориҳову ғуссаҳо мову шумо ва пайвандонамонро нигоҳ дорад. Бигзор худованди бузург ҳамаи моро аз ҷумлаи саодатмандон гардонад ва аз баракоти ин лаҳзаҳои муборак бархурдор бигардонад. дӯстони азиз, ин буд суханони зебое ки дирӯз яке аз подписчикони мо Мариямбоно равон кард ва ба ман хеле писанд омад ва хостум ин гуфтаҳои зеборо ба шумо низ ният кунам ва бубахшам. хушомадед ба канали мо. Бори дигар иди муборак ба шумо муборак бод. хайр дӯстони азиз, сарбаланду хонаобод бошед.